Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман хоҳиши бисёр кардем, ки қошуқкатӣ нишон дода тайёр кунед пухтупазотона. Ина иҷа боша торти бисквит тайёр кардагию марҳамат тамошо кунед. Духтаро иҷа боша якта бисквити паркати мепухтагӣ барои шумо нишон метиҳум. Тортайда и торт бошад 8 дона тухм катияй. 8 дона тухм ки бошад духтаро 8 қошуқ орд мегирем. 1 қошуқ, 2 қошуқ, 3 қошуқ, 4 қошуқ, 5 қошуқ, 6 қошуқ, 7 қошуқ. Ана духтаро 8 қошуқ орд мегирем. Баъд духтаро 8 қошуқи дигар шакар мегирем. 1 қошуқ, 2 қошуқ, 3 қошуқ, 4, 5, 6, 7 қошуқ. Ана 8 қошуқ духтаро шакар мегирем. Духтаро 8 қошуқ шакар, 8 қошуқ иҷа ордай, 1 пачка разрыхлителай, 8 дона тухмай духтаро. Духтаро иҷа аввал ман тухма шуштагиюму хушрӯ када қоқ кадагиюм аку мегирем мешиканем, сафедиша дар дри карсонча меандозему, зардиша боша адел намегирем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калом. Барое ки канали мана интихоб карде, комментарии беҳтарина менависед, да видеом лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷоное ки медурен тамошо мекунед канали мана, дар омаден ҳатман подписатсия кунен, лайк монен. Иншааллоҳ бо навораи нав баҳри шумо пешкаш мекунам. Ҳаматона дӯст медорам. Иҷа чӣ хеле ки мебинед сафеди тухма ай зардиш ҷудо кардистам. Шумо кӯшиш кунед ки ягон гар зардиш дар дри сафедӣ нарезад духтаро. Духтаро ай болои сафедии тухм камакак намак меандозем. Духтаро миксеркати лад мезанем. Духтаро шакара кам меандозему миксеркати лад задам. Духтаро инам хел сафедиша дига чӣ хел мешавад. Зардиша боша якҷоя кунем духтаро. Фақат сафеди хабараш кунем. Инам хел духтаро камак меандозем. сафеди тухкати зардиш намха шавад. Духовкатона духтаро 130 дамонед таспидан ки гирифт. Баъди ки шумо бисквитона дар духовка монед. Ана вақт ба градусша баланд мекунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷа да боша иродаҷона ба шумо тавсия метиҳам ки муаллимаи забони русиян, забони русӣ дарс метиҳам. Якумин духтараке ки дар ҳамин ютуб ҳамин фикрое барои занои тоҷикӣ мо кардагиай 2 сол шуд. Ҳамин иродаҷонай барои фарзандҳотон мехоҳед дарс гирифтан ё ки барои худотон. ҳозир ки ҷое ки равед фақат ҳамин экзамен кати мақсад пеш меравен. Вақте ки экзамен насупорен шумо документ кардан наметонед. Ба ҳамин хотир ина номерои иродаҷонам мемонум. Дароин духтаро нависен забони русиро ҳам хел шумо да озодона ёд метиҳанд. Бовар кунед бисёри занҳои тоҷики мо ина отзифошона мондагиян, навистагиян. Ина хонен духтаро бовар накунед. Беҳтарин духтаракай бо нархи арзон барои занҳои тоҷики мо ҳамин курси забони русиро ҳуӣ кардагиай. На танҳо занҳои тоҷики мо, куҷоида ки занҳои ғариб ҳастанд, забони русиро ёд метиҳад. Духтаро марҳамат кунед. Ҳам номерои макс доранд, ҳам телеграм доранд, ҳам ватсап. И хоҳарҷонмон бошад 1.5 моҳ дам гирифтагӣ буданд ба хотире ки китобҳои луғати беҳтарин 30 евроӣ харидагиянд. Ба хотири шумо и ҳама заҳматош ба хотири шумояй рафта обучениҳо гузарондагиянд. Ай профессионалисто ҳамин хел дарсҳои нав барои шумо ёд гирифтагиянд ки барои фарзандҳои шумо мақсад ай пеш ина экзаменҳо сар мешава. Барои студентҳо дарсҳои нав омӯхтагиянд, дарс метиҳанд. Бо барои фарзандҳое ки мақсад ина бо ай оянда мактаб мераванд, мушкилӣ намекашанд. Дар хона мешинанд. И хоҳарҷонмон ҳамин хел шуморо хушрӯ ёд метиҳанд. Марҳамат кунед, рақамошонда нависен. Пушаймон намешавен. Пачкаи разрыхлитель мона мекунем. Дадрини орд меандозем духтаро. Якҷоя мекунем. Духтаро орда қати разрыхлитель якҷоя мекунем. Ам хушрӯ када орда қати разрыхлитель якҷоя ки кадем. Гирем сетка қати мегузаронем. аввал духтаро 2 қошуқша андозем якҷоя кунем. Баъд давомша камаки андохтан гирем. Апаҷону хоҳарҷоно, шумо чӣ хеле ки медонед бисквит беҳад нозукай. Ҳар хел одам пухта наметавонад. Ки шумо натарсед вақти тайёр кардан шумо кӯшиш кунед ки ёд гиред пухтупаза. Бисквита ёд гиред. Ҳамин бисквита ки ёд гирифтед хиёл мекунед ай ҳама чизи мақсад ки вазбина ёд гирифтагиенда ҳамин пухтупазда чизи асосии ҳамин бисквитпазиае.
ба ҳами кӯшиш кунед вақте ки шумо орда меандозен ки тира зирахали селия ҷоя када лопаткатона фақат духтаро як тараф занед. Ам карсончатона қабида тоб додан гирену лопаткая як тараф занед. Вақте ду тарафа ки заден пенаш хомира о ҳатман бисквити шумо безеб мебурояд. Не ки бовар кунед нашуд ҳами бисквит ҳами қадар бисёр ман дар савол ҷавоб мекунем ки хай чум намедонам бовар кунед ба ҳама нозикиёш дар шумо гап мезанам. Ҷа хамири бисквитмон тайёр шуд. Баъди тунук кардан формочкаи дар болош мемонем. Инҷа духтаро формочкаи ман размери 28 ай. Инам хаме гирему. Размери чанд мекунем истар мекунем ча. Гида хоша қаб мекунем. духтаро ба ҳами вақте ки формочкаи дар фольга мемоне эҳтиёт шавед ки ягон ҷоякаш ҳӯй нашавад. Вай гӯй ки шуд бисквит дар духовка об бурда мешавад хаме пура меравад. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунед ки ягон ҷояк шикоф нашавад фольгатон. Мишкаи тайёр кардаем ой истар мегирем. Дар даруни лист мемонем. Бисквити ки тайёр кардагем дар ҳам мерезем. Бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. духтаро бисквита дар формочка ки рехтем оҳиста яду бора мезанем барои ки хушрӯш шинада. духтаро мегирем дар духовка мемонем. И бисквит паркати пухта мешавад духтаро дар поёни ай ҳама поёни духовка ҳамин ҷое ки мепазако ай ҳама поёнш бошад косачада об мемонам нишон медиҳем. духтаро инам хе ягон коса кино дар корӣ кунда як пиёла об мегирену ай ҳама поёни духовка мемонем. инам хе духтаро дар поёнш мемонем. ба листи духовкара бошад дар ҳамин байнаш мемонем. инам решёткаи дуюмангишта болонгишта мемонем. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. инам хе мемонем. ба духовка вақте ки пархати мепазику бисквита 160 дамонем духтаро. ина духтаро бисквити ман мондаги хутак ай духовка гирифтум шуд хунук шава бо нишон медиҳам. инҷа духтаро шаваи кухни ман ҳам тарак хай торик нишон додаиста. ҳозир ман бисквита мемонам хунук меша дар стреча мепечонам шаю ба дар холодильник мемонам. духтаро инҷа хай пеш ай холодильник дамодан аввал ай калсо мегирам ша нахе ойса баъди хунук ша ай халда аввал ҷудо мекунем калсоро. калсоро синмат мекунам мегирам. духтаро акози ман ҳамин бисквита стреча мепечонаму дар холодильник мемонам то саҳара. духтаро барои қабаташ бошад ина хеле ман худам ҷем тайёр кардагиём барои қабаташ ҳамин истифода мебарам. ай олуча тайёр кардагиём да духтаро. шумо ҳам метавонед тайёр кунед дар ҳама намуд пухтупаз истифода мебаред дар болош глазур баринда ё ки дар қабатош ва закаки хушрӯй ай ҳамаи чӣ тайёр карда мешавад. инҷа ман олуча тайёр кардагиём оли настифода бошад ай малина клубника ай ҳамаш тайёр мекунам. барои десерто барои ҳама чиз истифода бурда мешавад дар байнашон да. ва дар қабаташ ай намекунам духтаро. ба қабаташ банано меандозам. ба мо шантипак дар кора аст кушони молоко творожный сир баъд ай ҳамин килоакид ҷема дар кора. духтаро инҷа буша бисквитмона ба се қисм тақсим мекунем ако. инам хе корчаи духтаро аввал сета манам хе биёед ҷа нишон диҳам. сетам хе пай кунем духтаро. ина якта ина хе пай мекунем духтаро ба ҳам хе бурида меравем. ман ин тараф нагардонам намеша ба ин дастам мухташтагим да. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. билалҷон пас бачам. ой сар мекунем духтаро. қабати ки пай кардаги будам инша мебарем. духтаро дуюм қабатшам остак мегирем. инам хе се тақсим мешавад. кремша тайёр мекунам ако. шантипака мегирем мекушоем карсончада мерезем. духтаро ина чӣ кадр ки мебинем крем сахт шудаги мекушоем ша творожный сир меандозем аз кушони молоко. ду қошуқ меандозем ба сари духтаро. духтаро зукушони ҳам меандозем. камака миксер мекунем я 2 минути дига миксер мекунем тамом. ина духтаро креми мо тайёр шуд барои торт. инҷа буша апаҷону хоҳарҷонои ман ҳамин креми ки тайёр кардагем
дар мишоки кондитери мегирем, меандозему. Тортмона боша крем мекунем, аку қабатуша монда якда. Второй аку торта крем книша сар мекунем. Аввалам хе подложкаи торта мемонем. Кама так даем дайнакш крем мекунем. Якум қабати торт мона мемонем. Бисмиллахиррахманиррахим. Второй якум қабати торта пропитка мекунем. Таша оби душидари кати згушони молоко кадагем. духтаро ҳами бисквитки паркати пухтагиюм назар ба бисквитки ҳам хе абични мепазем ҳами қадар фарқият дора ки и бисквитки ёзи паркати обкати пухта будум буғкати и бисквит чӣ қадар ҳам хе мулоимак мебия. Агар вақти буридан аҳамият дода бошед чӣ қадар ковоки хушрӯ омадагиайда. Фарқияти байни ҳарди бисквитҳо ҳаминай. Паркати чӣ қадar ковоки бад мебия, мулоимаки бад мебияда. Инҷа чӣ хеле ки мебинед якум қабата крем мекунам. баъда қабаташ бошад банан мемонам. дуюм қабатам мемонам ҳам хе гирд ба гирд крем мекунему. баъд байни дуюманги қабата бошад духтаро ҷем рехтагиюм. Ба хотире ки наворум дарози бад шидааст ҳам мақсад ай аввал бисквита пухтагиюм бо торта крем кардистам навор беҳад дароз шид. Ба ҳамин хотир кам камаки ҷоҳое ки ҳами намефаҳмед ҳамон ҷоша нишон додагиюм апаҷону хоҳарҷоно. Инам хе хай дуюм қабатам крем мекунам. ҷема мемонам. сеюм қабатам хай мемонам. болошта гирд ба гирд креми сафеда мекунаму ними ҳами крем зиётӣ мекунам. ними кремда бошад ранги сирхи гулобак андохтагиюму ранги сабз андохтагиюму ранги нофармон. се қисмда тақсим кардам кам камаки. апаҷону хоҳарҷонои ман чӣ хеле ки шумо медонед ман пухтупазом секрет надорад. чизе ки ҳаста барои шумо ҳамаша нозукишкати гап мезанам. ба ҳамин хотир шахсоне ки медроен канали мана тамошо мекунен аз шумо хоҳиш мекунам дар омаден тамошо карден подписатсия кунен, лайк монен, комментария нависен. ман дабоя мотиватсия меша барои шумо влогои нав пешкаш мекунам. бовар кунен ҳай ин пухтупаз кардан хеле меҳнатталабай. мақсад мо раҳбара видео карда намегардем ки шумо дороен тамошо кунен на лайк монен на подписатсия кунен. барои пухтупаза буровардан хеле меҳнат мера. барои ҳамин духтаро видеоя тамошо ки карден қадри меҳнатҳои манам хай донен лайк комментария подписатсия кунен. иҷа бошад чӣ хеле ки гуфтум ними рангда ранги гулобак андохтум. ай ҳамин ранги гулобак гирд ба гирда крем мекунем. болошта намекунем ба хотире ки болошта ҷем мерезем духтаро. инам хе ранги гулобак мекунаму ирам ҳам шпателкати рост мекунам ба духтаро ба гирдакҳои ҳамин тортмона ин хеле насадкаи майда частайку тофтистай духтаро. инам хеле насадкача кати я раф гулобӣ мерем дача майдача гул мемонед духтаро. духтаро ҳамин насадка кати ба гул мемонем. гулиам хеле ростак дай хе тоб додаги камтар. во гирд ба гирд гули нофармонаки майда мемона мерем. баъди гули нофармон мондан духтаро ба байнуш да бошад ҷеми ҳамун савзе ки нишон додаги будум ҳамун ҷеми савза дар байнуш мерезем духтаро. духтаро ҳамин вақте ки ҷема рехтен оҳиста оҳиста актина кунем ки қати крем якҷоя нашавада. духтаро баъди ҷема рехтан ин ҳами гулако гулои ҳавриманд гулои зиндаянда. ай ҳами дая параҳаки торт мемонад. духтаро ин хеле муҳрақати камтар ором метавонед тонаи тортмона. духтаро баъде ки гулу муҳрая ки мондум ай болош бошад камтарак блеск шапидагиюму ранги канзурину ба зарҳалак мондагиюм. ин ҳаминҷа нишон додагиюм. болои торта бинен чӣ хеле ки мебинен торт тайёр шуд бо украшениҳош. иҷа бошад ман торта тайёр кардаму ба саҳараш бошад фарел ҳизор тамошо рафтаги будем, истироҳат рафтаги будем. дар холодильник мондум рафтам омадам кӯдако хай буридиям хӯрдиям. дига аюд ман буромадай ки хай навор кунам. не ки аҷоибот торт омадаги буд. чӣ қадар ковоки хушрӯ омадаги буда.
ҳам хепитати хушрӯй мекардаи ки ҳами вақти буғ кати мепухтен вобше бисквит аҷоибот хушрӯй мемондаи. Иҷа буша апаҷону хоҳарҷоно Фарел Ҳисор тамошо рафтагӣ будем. Барои шумо бо навор кардагиём тамошо кунед ки беҳтарин ҷоя бовар кунед. дӯстони азиз, вақте ки шумо Фарел Ҳисор меравед, бовар кунед чӣ қадар ҳавош тоза, озода, хӯрокҳош бошад болаззат. Шахсоне ки рафтагианд медонанд, шахсоне ки нарафтагианд бовар кунед як бор равед, беҳтарин ҷое. Ба бисёриҳо савол додагианд ки Фарели Ҳисор даги ҷое? Духтаро деҳаи лӯлагидай чӣ қадар ҳавои тозаю беғубор дорад. Бовар кунед иҷа меравед, ҳама чия фаромӯш мекунед, чӣ қадар асабҳо ором мешавад. Дар даруни дарё яй чӣ хелай ҳавои тоза да. Бо ман хай ҳама акшадро омадум, гуфтанд хай биёй навор кунед. Навор кардум, баҳри шумо пешкаш кардум. Бовар кунед ҳама чиз 100%. Хӯрокҳошам болаззат, ҳаво тоза, хизматрасонишон бошад дар дараҷаи олӣ буд. Мо ҳамамон хай розӣ шудем. Беҳтарин ҷо, беҳтарин хӯрокҳо, беҳтарин макон буд. Хай ман тавсия метиҳам кадоме ки рафтаниянд пушаймон намешаванд. Иншааллоҳ худо хоҳад бо ба наздикӣ ҳамамон меравем. Бо чӣ қадар мода маъқул шуд иҷа. Дар ҳамин Тоҷикистони худмон чандта Фареле ки ҳаста хай рафтагием. Усол рафтагӣ будем, пешаи вай рафтагӣ будем, ҳама ҷода хай рафта будем бисёрӣ. Не ки ҳамин Ҳисори Худмонда рости гап якум бор, ҳамин Фарели Ҳисори Худмонда якум бор рафтум. Беҳтарин ҷо не ки бовар кунед обай, паррандаҳо, асаб ором мешада. Чӣ қадар бо ҳам мегӯм ки хизматрасонишон наст, хӯрокҳошон болаззат. Хай Тоҷикистони худмон дигарай бовар мекунед, ҳамин замини биҳиштосорай бовар мекунед. Чӣ қадар хиёл мекунам ҳамин баҳорда буд, чӣ қа ҳама ҷо сабзу гулгоншукуфонай бовар кунед ҳамада маъқул мешавад. Худованди меҳрубон ҳамин Тоҷикистони моро ҳама вақт Аллоҳи меҳрубон дар паноҳуш нигаҳбон боша, ҳама вақт тинҷу осуда боша илоҳина. Ин ҳам хай дӯстони азиз рафтем, шиштем, тамошо кардем, хӯрдем, хестем омадем. Камтар хай бо баҳри шумо навор кардагим ки Тоҷикистона ёд кардагем. Бисёри подписчикои ман дар ғарибиянд. Ба хотири шумо ман куҷое ки равам кам навор мекунам ки шумоям Тоҷикистона бинен, ободии Тоҷикистони ватани азизмона бинену хурсанд шавед. ҳазор бор шукри миллату Тоҷикистон мекунем. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман. Аллоҳ нигаҳбони мо шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Назм монед, худакотона фарзандотона эҳтиёт кунед.